ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. бародарони қандам, ҷавонои маҳтарам, навасаку ҳавасакои қанди бобош, зиндаву сарбуланд бошен. хоб албатта омади моҳи шарифи рамазона ба тамоми мардуми сарбаланди тоҷикистони азизам, ба тамоми мардуми ғариб, ба тамоми мардуми мусалмон табрику таҳният мегӯям. хушомади моҳи шарифи рамазон. интизорем ин моҳи пурбараката, ин моҳи авфи гуноҳора, ин моҳи бисёр, ин моҳи 11 моҳ мо интизор мешем ки ин моҳ фаро расаду мо дар ин моҳ рӯза бигирем. вақте ки дар тоҷикистони азиз сарбуланд омад, моҳи тобистон меомад рамазон, ҳарчи қадар ки рамазон сахт меомад, ҳарчи қадар ки ман гуруснаву ташна мемондам, арақ мегуфтам ва мекардам, дар хонаи салқин хоб мекардем. баъд дар уҷа ҳатто завҷаи меҳрубон чӣ меовард, дар хеле косаҳо об меомад, ман дастома дар дури оби коса мемондам, вай мекардам худма камтар таспом вай мекардам ки камтара таспом вай шава. ҳарчи қадар ки дар оби хунук обозӣ мекардем, ябора таспи одам баланд мешавам. ин яке аз хотираҳои ман оиди рамазон. мегирифтем мемондем, ҳарчи қадар вай мекардем, дастомонро тар мекардем, вай мекардем, дар рӯмон, дар гарданомон, мисол дар баданомон мешакидем. хона салқине, агане таст дорем, берун дар мумкин 40-45 градус гарма. ҳамин рӯзаи рамазон, ҳамин рӯзаро ман ба ёд мебиёрам. чӣ қадар ҳарорат баланд мешид, ҳарорат баланд, даҳан қоқ мешид ки ҳамин даҳана обе намеофтӣ ки ҳамин даҳанта обгардон кини, ҳамин даҳанта забонта мисол вай кини. албатта мисол як об мегардонӣ, даҳанта об мегардонӣ ки ман бодегам чакрае нарава ҳашан. рамазона ҳамин хел гирифтан дар кор ва ман хирсанд мешидам. ай ҳамин ташнагиву гуруснагиву ҳамин ҳарорат, ман хирсанд мешидам. ё аллоҳи пок ба ҳамин сабаб гуноҳои моро худои меҳрубон аф мекунад. ҳамин хел мо ният қатъӣ мекунем. ира домлаҳо бо медонанд. ман ҳамчи як деҳқон, як одами оддӣ, як мусалмони оддӣ, ман ҳамин хел мефаҳмам ки чӣ қадар рамазон сахт меомаду мода мисол вай меомад, мо ҳамин хел вай мекардем. ҳамин хел ба худмон ҳамин хел як гуфти русо ашушени меомад ки худои меҳрубон моро имтиҳон дорад. барои ҳамин рамазона беқарор ман ҳастам, интизор ҳастам, беқаророна интизор ҳастам ки биёяд мо рамазона бигирем, дар имтиҳони худованд қарор бошем. албатта ҳар рӯз, ҳар дақиқа мо дар имтиҳони худованд қарор ҳастем. ин яке аз имтиҳонҳое ҳастанд ки худои меҳрубон медонаву ҳамун бандааш медонад, дигар кас намедонад. барое ки рамазон ибодат мера, ибодат мекунем, мачида мегӯяд ки ҳоҷи мачит омад, бо камтари хел вай мекунем ки ман мачит омадам, хел мачитои ҷамъахонӣ бисёр мераванд, дигар рӯзо намераванд, рӯзои ҷамъа бисёр мераванд, дигар рӯзо намераванд. ин медонад ин яке аз ибодатҳое аст ки байни худои меҳрубон ҳастаю бандааш ҳастай. ман ба ҳамин амру медонам ки одаме дидем ки дар хунааш медромад, абед мекард, берун мебиронд, мегуфт рӯзадорам. хеле гапорамо ҳастай, хеле гапо. иёро ман факту ҳуҷҷату рақаму далелу муҳру печат қати шуморо гап мезанам. хиёлтон гӯ ки барои бобо як бесаводе надорад. синни соли шумо 60 бизгара ку шумо худои меҳрубон шуморо пасти баландиҳои зиндагиро чунон меомӯзад ки хитон ҳамин гап мезанем, ҳамин хел мефаҳмем, ҳамин таъриқа гап мезанем. барои бародаро ман хушҳол ҳастам бар омади моҳи шарифи рамазон. ҳаматон хушҳол бошед. ман мехоҳам ки дар ин моҳи шарифи рамазон бисёр қиссаҳо кунам, аз пасти баландиҳои зиндагӣ бисёр қиссаҳо кунам. худо нигаҳбонтон бошед. шерои аллоҳ дина мо рафтем бо хости худованд, рафтем мачити Сафонова рафтем уҷода, бачаҳо қати рафтем, гуфтанд ки чӣ ҷода вай мезананд ку, хеле навигаторда мезананд. гуфтум навигаторда бизанем ки мачити бобоҷон 88 мебирояд. хал дидам бачаҳо ханданд ки гуфтанд чӣ хеле алиса ки гуфтанд, гуфтум банавис вай мебирора. барое ки чунон ҳам дар гирди ҳамин мачити Сафонова чунон ҳам гапу хабару чунон ҳам ков шид ки дигар мачити бобоҷон 88 шид. вай худо чизе бихоҳ ҳавай мешавад. бародаро ман ҳамуҷада мо рафтем, ман пешаи наворҳо карда будам ки мачит кушода биёен, мачит кушода биёен, мачит кушода. бачаҳо рафтанд, аҳсан ба ин мардуми сарбуланди тоҷику мардуми ғариб рафтанд уҷода. мо интизор будем бисёр бачаҳоро.
пок мешид ку мерафтам мо нуру дида тоҷи сар мегуфтем вай мардума вай бародарора мерафтан хай афсӯс нарафтан хай ин ягон чизи маҷбур нест мумкин дар ҳамиҷа мумкин байни вай худованд мумкин як розе боша ки дар ҳамиҷа ӯ дуо карда боша мо гумони нек мекунем мумкин вай дуои нек карда боша ҳамиҷада мо барои мумкин мегем мо анамихел ниятҳои нек мекунем гумонои нек мекунем гумони бад кардан дар кор нест бародари қандам албатта уҷада дар уҷа мушкил буд сухан кардан мушкил буд ман хестам уҷа рафтам гуфтам ки бигирем микрофоно ма рафтем ма гап занам уҷа домлуҳо бисёр буданд олимо бисёр буданд ҳама буд бисёр хай худо чизе хоҳа ҳавай мешавад ба марам гуфтам суханати ма гуфтам гӯш кун ма бихезам руси гап занам ки ябора ҳама механданд гуфтам чала палав ҳама мефаҳмонам руси тоҷикӣ мефаҳмонам не ки мардум ба ҳар хел гапҳо мебирорам биёма гуфтам тоҷикӣ сухан гуфт ки тоҷикӣ сухан кун аммо муфти қавати мада шидаги буд ман я навори худам мондам уҷа наворо бисёрам муфти шидаги будам уҷа гуфт ки мехези бояд сухан кунед ба ман хестам хай сухан кардан мушкила дар уҷа охи ман як олим нестам ман ягон мударрис нестам ман мисол ин олимое ҳастанд ку хоки пошо тутиё ин мардуме ки ҳоҷи мирзову мисол домло абдураҳими қазоқониву хоинаи ешони нурдинҷон ешони маҳмудҷон хай олимои забардаст ҳастанд иҷода ҷои ҳамин домло мавлаи бохтарӣ ҷои ҳамин буд хай намедонам меомад вай меомад хай хуб мешид сухан мекард ки мо ҳамаи мулло одамо эътиқод ҳамашамо вай мекунем як шогирди домло ҳикматуллои тоҷикободӣ омад чунон ҳам сухан мега ки чунон ҳам мега ки аи домлоҳо мо ифтихор дорем ин сарбуландии мардуми тоҷикистони азиз мо аз шермардони ватан ифтихор дорем хай мачид кушода шид бо як сатҳи олӣ кушода шид хай бо ваё хеле грамотҳо хеле ифтихорномаҳо овардан доданд хеле уҷа кори шид вай кардан фақат як сухана мегӯм ман як сухан мегӯм аз рӯи ту дони худо гап мезанам ҳамин муфтии Россия ин қавати мада буд хоб ҳамин хест ҳамуҷа баромад кард баромадиша мумкин дар дигар шабакаҳо бирояд вай дорам гуфт ки ҳамин масҷиди проспект мирда гуфт дуюмин мачитаи гуфт ҳамин мачити Сафонова забонам қати ҷавоб метавонам дуюмин мачитае ки ҳамин хел калонае хушбоду ҳавое ҳамин хел ҷош кушодае ҳамин хел вай сохтаи шуда ки дуюмин мачитай аз забони муфтии ҳамин Россия ма фаҳмидам дар бораи ё суханҳо бисёр мегем хай чӣ гуфтани ҳастам ки ма аи мардуми сарбуланди тоҷик аи мардуми сарбуланди миллати тоҷик аи шермардони ватан аи муҳоҷиро мусофиро ма бисёр миннатдор ҳастам ҳар як тангае ки шумо ҳар як рубле ки шумо ба ин масҷид сарф кардед ку иншоалло ба амри худо садақаи ҷория ҳастад дар номаи амил то вақте ки ҳастад мо ина намоз хондем хестем мерем мебурем хок мешем то вақте ки масҷид пойдора садақаи ҷория ба шумо рафтан мегирад ман ҳамин қа медонам ку садақаи ҷория барои ҳамин чӣ гуфтан ҳастам якум дӯстӣ бародарӣ ҳамдигарфаҳмӣ хизмат ба ватан хизмат ба модарои муҳоҷир хизмат ба ятимоу бепарасоро чизе ки метавонем мо хизмат кунем хизмати ман сухан карданай чикор кунам ман сухан мекунам сухани ман баъди мисол мепарчум эфирда ҳазорҳо одамо тамошо мекунанд ман ба сами ҳамон одамо мерасонам баъд ман миннатдории худро ба ин обуначиҳои худам ки мегӯянд ки шояд шумо дар обуначидан вай намекунед ман зиёда аз 50,000 обуначӣ дорам айду канал яке канали бобои блогер яке канали қанди бобо ман миннатдории худро ба шумо мерасонам худо нигоҳбон вақте шумо иззату ҳурмат кардем бобора вай кар обуна шидем ман фақат дуогӯ ҳастам ки шуморо аллоҳи меҳрубон дар иззату ҳурмати худаш бидорад бародарони қандам чӣ гуфтани ҳастам ин рӯзи якшанбе буд бо мара гуфтанд ки бачаҳо ман ҳозир занг задан гуфтанд ки мо вай кардем истироҳата ягон навор намекунем барои хотири ман ҳамон подписчикам ҳам обуначиам чӣ хизмате бигам кадоме ки ман дар сайт медроя ягон сухан мекунам ватсапда ман сухани вай мегардонам барое ки вай як меҳру муҳаббати мисол бобову навераву навасаву ҳамиҳо ҳастанд бародар ҳастанд ман ҳатман вай мекунам ман иншоалло ба амри худо дар хизмати шумо ҳастам чӣ саволое бошад мисол ман метавонам чени медонистагӣ метавонам ман ҳеҷ ягон чиз мекунам боз ҳам фарорасии моҳи шарифи рамазона бесаброна
интизори мо муборакбоӣ мекунам. Худо нигаҳбон шумо тавои бачаҳои ма иҷода гуфтам ки шумо мебинед, гуфт мо рам як тамошо кунем, гуфт мо рам бибинем, барои бо нагин ки эфирда омодаистам. анаи бародарои ма вай кардан гуфтан шумо ягон чи гуфтани ҳастин, хай ягон табрик кардани буген, ягон даҳан суха гуфтани хай моҳи шарифи рамазон муборак, ягон чи буген. دعا میکنیم و کل مومنین مسلمان خواهان ماه شهر رمضان مبارک باشد. پروردگار به ما صبر دهد. پروردگار این روزه که میگیریم خدا قبول بگردونه. الله اکبر. شما چی گفتید؟ تقوی چی گفتید هستید؟ دوام همه برادرای مومن اکبر شکوی اکای مورا همه وقت دوان یابانشون باشه در پناهشون بگیرشه. بابا جان 88 ملادیس. می‌دار هستیم که برادر ما مسجد رو به انجام رسون. خداوند یابان فیض و برکت بده. آن سخن‌های خوب، سخن‌های خوب. زنده و سربلند باشین. برادران قند باید همه وقت دوست باشین، برادر باشیم. یکدیگر فهم باشیم. سخن‌های خوب بگیم برای دولت و ملت و مهاجر. زنده و سربلند باشین. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. салому алейкум бародарони қандам, ҷавонои муҳтарам, нувасаков, ҳамасакои қанди бубош, зиндаву сарбуланд бошен. ҳозир мо дар мандарин пеши бозори мандарин қарор дорем. бо мана ширкати ҳоҷи расул омадем дар инҷа ширкат шинос шудем. мана ёр нишон ки бениҳоят чизо хуб, чизо хубе ки сол айҷа ниёзмандо ба тоҷикистон равон мекунанд. беҳтарин чиз ана бародаро бениҳоят мада маъқул шид. худи ман ки мазлодаи тоҷикистони азиз ҳастам, худи ман деҳқон ҳастам, ай деҳа ҳастам. мана бисёр форид мекунам. мана балоноро нигоҳ кунед. балоно ҳозир меяк протекторошон навай е бовар ки навай аҳсан ба ин мардакои рӯзгор дидан бовар ки рӯзгор дидан. мана ҳамин дарай ку ҳамин дар ман ба шумо тавсия метавам. ман одаме ки корро аҳамият метавам. мана ғавси тунукаи дара бин, ғавси тунукаша бин китайст ки нест ин российска. аҳсан ба он шермарде ки ҳамира равон кардай. ҳазорон бор раҳмат бад ки дар фикри зиндагӣ, дар фикри пешрафти деҳаи, дар фикри падару модари мана инҷа бо нигоҳ мекунед. мана инҷа чиқар маҳсулотҳо равон кардиам. аҳсан ба шумо, аҳсан ба шумо. мана инҷа мумкин дигар ягон стиралкаҳо бошад. бениҳоят хуб, бениҳоят хуб. тамоми чиз ҳаста, тамоми ашёҳои рӯзгор ҳаста. мана мошинаи дардузӣ ҳаста. вақти мана эна бинед нигоҳ кунед, дигар протекторошо нав. ба шумо тавсия додем ки бигиред. мисол амира мумкин шумо ягон пули ночиз қатӣ мегиред, не ки равон мекунед. аҳсан ба шумо. ба ин бародарам ки мисол вай кеста бобити каме ами ман намекушам я бор ҳамҷа ёшитанишум типа парайториам. ман иҷоро бе ҳазор бор бе газелошам бугу. ана газело ҳастан бародаро. мана газело ҳастан. шумо занг мезанед газелои нав. бо иҷа як мусафеди дигарам буда ранҷма. ана шумо метавонед падма. мана бародаро мана ин газело ҳастан. шофёрошон назарам дида буда. як мусафед дар маҳамрӯи ранги мавора ришдо. бисёр мусафед чақчақӣ бо мерафта меоварда падмасква мегирса ҷамъ мекарда меоварда мегирса меоварда. баъд дар иҷа бор мекардия. иҷа бор мекарда. ана ки дастсафкаш килош 50 рубл буда. чон чанд кило мебара 50 рубл то макон то мебара. то мисол ваҳдат адрес ваҳдат бошад, центри ваҳдат, мисол қабодиён бошад, центри қабодиён, шаҳрсуз тамоми ҷо мебара. ин ҳоҷиро мо хеле қатиш бо маслиҳат кардем, хеле гап задем ки ҳақиқатан аз дили нияти пок, аз дили нияти соф ҳамин корро мекунад. ана хоҳишмандо метавонам мана муроҷиат кунам ба ҳамин номро. шумо ба ҳамди худо нигаҳбонтун боша. худо ба ин бародаро, ба ин шермардо ки хизмат кестанд, хизмати мардуми муҳоҷира кестанд, ба ёр роҳи сафед, вақти хуш, тани сиҳат, саломатӣ. худо меҳрубон муҳоҷирата, мусофирра ба шумо осон бигардона. ризқи рӯзитонро зиёдаву зиёдатар бигардона. худо меҳрубон ғарибиро ба ҳамамон осон бигардона. баъди анҷоми корҳо, баъди анҷоми ғарибию, баъди анҷоми сафари корӣ бо сари баланду тани саату мағзи солиму файзу баракати дасти пур боз ба ватана баргаштан насибу рӯзимон бигардона. ба муроду мақсаду орзуяне ки дорем ба он муроду мақсаду як мон бирасонам. аллоҳу акбар. зиндаву сарбаланд бошен бародарони қандум.